свобода, красота. اومدم میزی خیلی حیاتی با فکر که من زمینه خیلی حیاتا دارم و نخیلی کردم 5,500,000 сомон қалини ман ба хотире ки ай дига давлато хунаи ман хостгорӣ меоям барои мана миллионеро миллиардеро меоям фақат ин ябо сигнал додайсан ин ахту шоҳид сигнал да таи трезам очрад истодагиян ба ҳамин хотир 5,500,000 сомон ҳозира ша агар бо талабгор бисёр шава бо қиматш мекунем ба ҳамин хотир чӣ саростимаш бигире من نفری را میخوام بگیرم که نه ممکن سطح خانه زندگیش داشته باشد ممکن سطح زندگیش پست باشد اما بچه زور باشد سطح زندگیش پست باشد نمیگیرم چون که باید که اقلا از ما کمی زیاد پول کار کند من خوشلو شکرای بوارگ صاف این دیزی ها مونده ما پیشو میری میگم ما خونده سیمولی شکرده نیستی историяи тура толиб чанд кас мебина? تو دازوری باقی 70 каси хумон мешавад. Здравствуй, Неджа. Мошенника. Мошенник не, бизнес-консультант. Мы это неспокойно буду делать. Мале хапке розбе. Габал Ному наса сол тавалы ҷойи истихома. Ма гап намезанам дар ҷое ки гап мара қадрдорӣ намекунам. Чӣ хале бача ҷа? Ному наса. Чӣ? Азизам. Соз газане бача. Разиз Ахимов. Чӣ кору кати машғулӣ? Бизнесмен в основном дehqonӣ полностью. Замин там карточка, марточка, пиёз, сабзӣ, сусук, грин-карта. Хулоса темои полный ход. Грин-карта? Не, гулкарам гуфтам, ба филм хато фаҳмида якам. Кстати, бес ту намехоҳӣ Америка равӣ? Бибин ҳамҷо дар сурати савачор гирим та бичи. Гӯшке мошенник. Ман ти грин-карта буридам, Африка рафтам. Хато кардиам пилото. Чӣ? А бача курси фурӯхтагии хита ба ёд дорӣ чӣ курс буд? Чӣ нашуди language? Ту мада забони африканский ёд додӣ Африка равим да. Сертификат додан та? Сертификат додан ҳо, не ки ман ку мада бугу чӣ мешава ба африканский илтимос мада овте. Габиё? Ман намега пора гуфтум шон заданам ба санг. Хай африканцо мумкин найдагиян ягон бор чен тодан безеба. Ачаҷаб сеин бор пулои мара ту гирифтӣ, бизнес мекунем гуфтӣ. Кани пуло, кани бизнес. Бизнес мекунем гуфтум, не ки нагуфтум, ка ту мекунем. Хай кадестем молоқи фарқиш чӣ буже? Федератсия кадести. концерти ҳеҷ ка омадагиём иқа гӯшом дам гирад биё бушӣ ту чӣ шикоят доштӣ ака арӯсам писан накесай коре ки бомбара баром ту пашми ки ҷошо овардӣ пашми тайкаша не ман дига пашм хатифол намебинам ягон чизи дигаша надорӣ ҳаста ака ози бина ака и адёл шай и турсик шайку ай турсик майл мо гӯҳ қатифол намебинем алло гӯш мекунам офолбин онлайн .com.tg шумо чӣ танқис мекашед бестам хе бихезен ҳаҷотон хестен о бушинен бихали ҳарфи ю бестен значит ла айби қолтай чӣ сотка дести қол чихеш дестай қол ҷамъ гирши дестай қолта диди нигоҳ кун қола ҷамъ кардем қола сар додем ҷамъ кардем сар додем
Давай, ай тор. Хола. Бугу такрор кай хафой ман. Хола бандоштем. Хола сам додем. Хола ҷамъ кардем. О, тамом. Ина. Бардоша. Бро ин. Чӣ суми санг аст, ҳамуз буда. Картада парто ки энергия действиет намекунад. Связай мауҷ. Вақти мауҷи картама соз мекунӣ, мауҷи Трамп соз мешавад. Мавҷои электронӣ меганира физически химиотерапия. Ҳаво қати связо қати матра энергияра рӯӣ кардестам. Инада қабулш кардести. Тамом радной. Ай ами рӯз уже тирсита чапа напуш. Ай даст ягон кас ягон чӣ нах. Фолбин онлайн. Ҳама вақт дар хизмати шумо. Салом мардам, мо анора хардем ки хай хулоса ба хун ниёз дорем. Хай хун аз дур мекунад. Некеми анори мо фақат хеле ба хун ниёз дорем. Ҳичи надоре. Фақат нахоҳам хеле боша. ин анор да хун мерасад. Чико кунем? Ина ма 25 кило анора хардам ки хай ягон грамм хунам зиёд шавад. Я магарам ягон дух пеш дихта бидем ягон грамм айхмон да хун битем.